Салом алейкум. Ман Алишер Шарипов, адвокат. Имрӯз оиди муроҷиати шаҳрванд, оиди баҳси оилавӣ ки муроҷиат кардааст. Шаҳрванд бо шавҳараш соли 2020 моҳи феврал тариқи динӣ зану шавҳар шудаанд. Вақти никоҳашон баъдтар соли 2021 дар ҷамоати деҳотӣ ба қайд гирифта шудааст. аз никоҳи мазкур соҳиби 4 фарзанд шудаанд. дар давоми зиндагиашон соҳиби амволи ғайримаъқул нашудаанд, яъне ки на манзили истиқомат ва дигар амволҳои ғайримаъқул нашудаанд. танҳо баъди келун шудан дар хонаи падари шавҳараш бо розигии падари шавҳараш истиқомат кардааст, то баромада аз он ҷо рафтанаш. Ба айни ҳол ӯ дар хонаи волидайнаш истиқомат дорад. аз надоштани ҷойи зист танқисӣ мекашад. пеш аз ба шавҳар баромаданаш падару модар, хешу тавораш тӯҳфаҳои зиёде кардааст, ки ин тӯҳфаҳоро молмулро баъди шавҳар кардан ба хонаи шавҳараш, яъне падари шавҳараш бурдааст ва дар давоми зиндагӣ бурдани хоҷагӣ соҳиби молмул кашидаанд. бинобар ҳамин мехостааст аз мо фаҳмад кадом ҳуқуқҳои талабҳои даъворо метавонад он пешниҳод кунад ва муроҷиат кунад бо чунин талабҳои даъво. ба ӯ тавсия дода шуд, ки якум муайян намудем, ки фарзандҳо баъди ҷудо шудан, яъне ки дар ҳолати бекор кардани ҷудо шудани онҳо бо кӣ зиндагӣ мекунанд, ҷойи зисташон бо кӣ мебошад. муроҷиат кардан гуфтанд, ки фарзандон бо ӯ истиқомат доранд дар хонаи волидайнаш ва бо ӯ истиқомат мекунанд. бинобар ҳамин якум ба он фаҳмода шуд, ки манфиати кӯдакҳо дида мешавад. ҳуқуқи муроҷиат кардан ба суд дар бораи рӯёндани алиме барои таъминоти фарзандашон ва барои худашон дар давоми 3 сол пас аз фарзанди умумӣ, ки фарзанди хурдиашон ҳоли 3 сола нашудаанд, ҳуқуқи муроҷиат кардан доранд. дуюм ҳолат дар бораи молмулке, ки пеш аз зану шавҳарӣ, пеш аз ақди никоҳ ба даст оварданд, дар бораи талаб кардани молмулк ва аз соҳибкунандаи ғайриқонунии каси дигар, ки ба тариқи ихтиёрӣ падари шавҳараш на шавҳараш намедиҳад, ва дар бораи тақсим намудани молмулки, ки дар давраи зиндагӣ ва бурдани хоҷагӣ якҷоя ба даст оварданд. ҳуқуқ доранд даъво кунанд. Инчунин ҳуқуқ доранд даъво намоянд дар бораи аъзои оилаи молик эътироф кардан ва маскун кардан ба ҳуҷрае, ки собиқ келин карда шуда омаданд. ва дар охир ҳуқуқ дорад талаботи моддаи 21-22 Кодекси Оилаи Ҷумҳурии Тобистон дар бораи бекор кардани ақди никоҳ муроҷиат намояд. ҳолатҳои баҳсҳои оилавӣ хеле зиёданд. ҳар як муроҷиат, ҳар як ҳолат, ҳар як зиндагӣ ҳолатҳои худро дорад. бинобар ҳамин дар оиди ҳамин ҳолат, ҳамин баҳсҳо, оиди ба ин муроҷиатҳо метавонед тариқи комментарие ё ки ба тариқи телефонӣ, ватсап муроҷиат намоед. кӯшиш мекунем посух диҳем бо имкониятҳо. хона обод бошед.